Бардоро бале дар видеои пешина касе пасказ кара гуфт ки дар 12-38 секунди видео бале бардоро угадат карден мас дар ан ҳамиҷа буд. Авози дар ин видеое ки ҳозир ҳастай дар иҷам пасказка ҳастай ва чӣ хеле ки дар видеои пешина мо гуфтем пасказка санҷишӣ буд кимиёва, а дар ин видео боша одами ёфтагӣ соҳиби приз мешава. Неки бардоро як чиз дигааш ҳама дар видеои пешина дидам ки бисёре ҷавобшона дар ответи комментария кас дига нависондагианд. Комментариётона открита бинависен, дар ответи комментария ягон кас дига не. Просто открита барои чӣ ки мо интихоб мекунем якта победителя. Ҳар видеода яктаира ва победител ки мешава ҳам одаме ки якмин шида ҷавоб дага. Агар шумо дар ответи комментария кас дига бинависен, уже интихоб кардан қин мешава. Бародаро ҳамада салом алейкум. ҳозир яна муд видео тамошо мекунем ки бале дар сари бисёр одамо ҳам хел савол ба миён меояд ки неки бардор ҳами хел чиз ҳаста. Хай ман медонам айсо би видео ҳар хела баҳсҳо мешава ки як кас мега рост, як кас мега дурӯғай. Ма барои баҳси шумо ягон чиз гуфта наметавонам, барои ки ҳар як шахс ҳуқуқ дорад ки фикри шахсиашро баён кунад. ҳамин хотир комментария свободния. бародарое ки дар Москва ва Московский област қарор доранд, бародаро агар ки сроки регистратсияи шумо тамом шида боша, проблема ҳалшавандаи номро ки дар рӯи экран мебинед метавонед занг бизанед. ин бародаро ба мошинои замонавӣ комфорт хати шуморо ба границаи Қазоқистон бурда гардонда меоранд. дар раҳ ягон мушкилӣ намешавад. чӣ мушкилие ки мешава гаи хати я ягон каси хати худчон ҳал мекунанд. ва бародаро пешаи навора сар кардан ма фикр кардам ки чӣ бад ки ягон конкурс ташкил накунем. Пешраи моро ҳеч кана намегирад ки барои кора кардан. ва бародаро конкурс чӣ хел мешавад? Шумо дар конкурс билет мехарем ба нархи 10,000 рубли. Не бародаро шухӣ мекунам. Ягон билет ягон чи намехарем. Конкурс абсолютно бесплатна. Фақат дар ин конкурс шумо бурд мекунед. Тамом. Яъне конкурс чӣ хел мешавад? Бародаро чӣ хел ки шумо медонед, ман тавсия метам дар шумо компанияи Green Visa ки бародаро дар шумо ёрдам метам барои гирифтани Green карта. Навози ай октябр то ноябр як моҳ мерава ки шумо метавонед Green карта бигиред. Яъне Green карта чие? Касе ки намедона ба подсказка будурен видео дар бораш тамошо кунед. Яъне ки Green карта ин ба шумо имконияти шаҳрвандии Америкаро қабул кардан. Ва виза, хай виза шумо ҳаматон медонед. ин бародаро ҳамин кор дар заниматса мекунанд ва метавонед муроҷиат кунед ба ин бародаро ва шуморо документотона тахт кунанд, тайёр кунанд бутанд. Ва конкурс чие? Дар конкурс иштирок мекунанд дута приз. Якташ Green карта, якташ виза. яъне ки ҳами услугаи ҳами бародаро албатта ки платния. яъне ки шумо барои тахт кардани ҳами документҳои шумо албатта ё ҳақ хизмати худшона мегиранд. одаме ки дар конкурс ё Green карта ё ки виза бурд мекунанд, ҳақ хизмати ҳами бародароро наметен. яъне ки бесплатна документҳои шуморо тахт мекунанд, метан барои гирифтани виза ё ин ки барои Green карта. Конкурс шартош чие? чӣ хеле ки ман гуфтам, яъне ки конкурс барои подписчикои канали ма. яъне шумо бояд дар канали SM Шарипов ва дар канали Шарипов Live обуна бошен. номи канало дар ҷаи бора, ссилкаош дар описание ҳастай ва ҳамин видеоро дар ҷое ки ҳастен бояд поделиться кунед. ва дар таги ҳамин видео медоред менависен ки ман дар конкурс иштирок мекунам. Тамом. Конкурс як ҳафта давом мекунад. ай рӯзи баромади ҳамин видео ҳисоб мекунед 7 рӯз. 7 рӯз ай байн гузашт, натиҷаи конкурса шумо дар канали Шарипов Live мебинед. ва одамое ки мақсад ҳамин чизо дар коршон нестад, шумо ҳам метавонед иштирок кунед. яъне ки вақте ки шумо бурд карден, ҳамин призи хитона метавонед ба ягон одами наздики хитон туҳфа кунед, буфурӯшен. устушкори хитона. ва бародарое ки дар варзиш на танҳо мухлисӣ, балки бо сумам кор мекунанд. барои хеле одамо ссилка дар комментарияи видео закрепит кардага метавонед бигзанед, регистратсия кунед ва албатта ки промокода фаромӯш накунед, бонус ба даст биёред. физикои номӣ мегӯянд ки дар замин ҳама хел ҷоҳое вуҷуд дорад ки яъне ки агар дар киное ки перемешени во времени ҳастай дидагӣ бошен шумо мисли портал буряй ҳама хел ҷоҳо мега дар замин дар ҳақиқатан ҳам ҳастай. вақте ки ягон информатсия ё ки ягон чӣ дар ҳамун ҷо агар наздик боша, метавонад ки як замон ба замони дига бигзарад, яъне ки ба оянда барава ё ин ки ба гузашта сафар кунад. ва агар ки дар ҳамин ҷо чизои материални, яъне ки ҳайвон, одам, ягон чиам агар дар ҳамин ҷо боша, метавонад ки ба замон сафар кунад ва обратно гашта биёяд. не ки ин кор на ҳама вақт мешавад. яъне ки мешавад ҳолатое ки одаме ки дар ҳамин хел ҷо мераса, метавонад ки ба гузашта ё ин ки ба оянда сафар кунад, не ки обратно омада наметавонад. яъне ки ин кора худш намекунад, случайно дар ҳамун ҷо қарор мегирад ва ӯ худш намефаҳмад ки чӣ кор шид. ва ӯ хеле ҷоро мумкин ки умуман наёвад ки бо обратно биёяд. ва оқибат чӣ мешавад? албатта ки ӯ хеле одама дар девонахона ҷо мекунад. хай навоисти хебара бигӯ ки ман ай будуши омадагиам, тра албатта девонахона мебарам. ҳозир бародаро тамошо мекунам хеле якчанд ҳолатҳоеро ки фикр мекунӣ мумкин ки ҳамин кор рост бошад. мумкин ай ҳолатҳое бошавад ки одамое ки ай оянда ё ин ки ай ҳозира ба гузашта мераванд, албатта мумкин ай ки
дарк кунанд ҳамин кори худшона ва мисли девонаҳо надаванд нараванд ягон ҷо нагану уже чӣ хеле айта айҳози ба гузашта сафар кунӣ уже медонӣ ки чӣ кор дар гузашта буд уже дар уҷа як вақт будӣ ку ва агар хитам набошӣ слишком ақиби бад бурай мисол ай таърих медонӣ ку чӣ хеле буд ва ту дар уҷа бо чанд қадар доногии ту ақли ту саводи ту бо чем уво беҳтаре барое ки ту дар оянда хеле чиза дидагӣ. Но это не точно. Ҳамин хел метавонӣ ки дар уҷа бо комфортнатар зиндагӣ кунӣ агар ки чизҳои ҳозираро ёд накунӣ. Мисол ютуба видеои маро дар ютуб ва яъне ки ин гап ай куҷо мебарояд мумкине ки ҳамин хел одам батареяи бағдодиро сохтагӣ бошад. Ба чӣ хотир олимон дар ин хулоса омаданд ки ира ҳамин хел одам сохтагие? Барое ки ин батарея ҳамин хел батарее буд ки ток медод мисли батареяи ҳозираи худмон не ки 4000 сол пеш сохтагӣ буд. ва бародаро пешаи навора бо давом додан як чиза мехоҳам бугум ки бале то имрӯза ягон кас тасдиқ кардагӣ нестае ки сафар дар замон мумкин аст ва не гап дар чие ки ягон кас дига ҳам тасдиқ кардагӣ нестае ки ҳамин кор номумкин аст. яъне ки худтон узша фикр кунед. Бале не ки тасдиқ кардагӣ неста не ки як чанд фактҳое ҳастае ки нишон метавонанд ки мумкин аст ки ҳамин кор рост боша ва мегзарем бародаро ҳозир ба ҳамин фактҳо. Новосибирск субҳи баҳории соли 2012 отдели полисияи марказӣ як мард медрояд ва ҳайрон нигоҳ мекунад ҳамун зданиро худша муаррифӣ мекунад ҳамчун сотруднике ки дар ҳамин отдел кор мекунад. яъне ки полисейские ки дару дуру кор мекарданд ин одама якум бор медиданд ва аҷоибиш бародаро дар чие ки дар бадани ин полисияи омадагӣ яъне ки милиса дар он вақт буда либосҳое ҳастае ки дар вақти СССР мепӯшиданд милисаҳо. сержанте ки дар даромадгоҳ истодагӣ буд удостоверениша нишон медиҳад. дар удостоверени ӯ нависондагӣ буд лейтенант Смирнов. ин удостоверени додагӣ буд соли 1975 ва ин сержанте ки дар даромадгоҳ истодагӣ буд дежурниро файрод мекунад ва дежурни ӯро ба кабинеташ мебарад барои шахсияти ӯро муайян кардан ва ин одаме ки омаду гуфт ки ман дар ҳаминҷа кор мекунам лейтенант Смирнов электрочайника мебинад яъне ки чойникое ки худшон меҷӯшонанд. вақте ки ҳамро дар кабинети дежурни мебинад ҳайрон ҳамро нигоҳ мекунад ва смартфониро дар дасташ фикр мекунад ки ягон розигриша ё ки маро як прикол кардесанд ё разиграт кардесанд. ва лейтенант Смирнов мегуфт ки ҳозир соли 1982 ва хабари ӯро додан дар бораи ки Брежнев мурдагие ӯ баъди хабараш шнавидан хеле зиқ шуд. вақте ки дежурни ӯро мепурса ӯ мега ки ҳамин саҳар ман аз хона хестам мисли ҳар вақта ва отдел ба корм ра кашидам. вақте ки ба кӯча биромадам кӯча туман буд ва дар кӯча ягон кас набуд, ҳеҷ ка наметавон. вақте ки ман дар даҳани дари корхона расидам маро ҳайрон кард видеи ҳамин отдел ки чӣ хел ира дар як рӯз мақсад ин хел тағйир додан дига карданаш. ва политсиёи ин вақта лейтенант Смирнов ба чӣ бо ҳайрон кард дар ҳайрат овард ки ӯ ҳамин райотдела ҳамаша точка ба точка медонист ки калидорш дар куҷоай дар кадом тараф кадом кабинете яъне ки ҳама ҷои ҳамун отдела покиза медонист аз ёд. ва мисли ки дар ин ҷа як чанд солае ки кор мекунад ва як чанд муддат пас сотрудникои ФСБ меоянд ин одама қатишон мегиранд мебаранд ва ин одама дига ягон кас намебинад ва хабарша намешунаванд ки ФСБ ӯро куҷо бурд ва чӣ кор кард. не ки бародаро аҷоибии ин гап дар чие? вақте ки ҳамин отдел бо мекованд архива меёванд ки дар ҳақиқатан ҳам ҳамин хел одам соли 1970 дар ҳамин отдел кор кардагие сотрудники ҳамин отдел буда ва дар ҳамон ҷо ҳам хиза писидагие ки баҳори соли 1980 ҳамин одам айнхонааш мебарояд гум мешавад беному нишон. айнхонааш баромада пас чӣ хеле ки ӯ гуфта ки ман вақте ки рафтам раҳ туман буд ва дар ҳамун туман яъне кам партал буд ин замон омад ё ин ки чӣ гапе бардор бинависем дар комментария. солҳои 50-уми асри гузашта як ҳолате дар кӯчаи амрико рух дод ки ҳамаро дар ҳайрат овард. дар байни раҳ як мардак пайдо мешавад бо либосҳои асри 19 дар баданаш ва ӯро мошин мезанад. шофёр қасам мехӯрад ки ман намедонам ки одам ай куҷо пайдо шуд дар байни раҳ. мисли кинои Шварценеггер ҳастае ки дар байни раҳ як пайдо мешавад. ва мутаассифона ин одаме ки дар байни раҳе пайдо шуд ки бале бародаро ҳамин байни раҳе ки мақсад уҷа пешеходни раҳ набуд байни раҳе ки мошин рафтасе уҷа одамам дар омада наметавонад. мутаассифона мошин вақте ки мезанаш мембра вақте ки политсия ира мехоҳанд ки
шахсиятша муайян кунем. Ҷабакоша мекованд документиша меёванд ки 80 сол пеш додагиам документ ва муайян кардан ай адресиш ки ин мард дар як кӯчае зиндагӣ мекарда ки ӯ кӯчаро чандин сол пеш нобуд кардагиан, тағйир додагиан, хеле кӯча вуҷуд надорад. Ва ин история ҳамин қадар полисейскиё да интересни мешавад ки ӯҳо мекованд архива ай солҳои пеш ҳамин кӯчада ки зиндагӣ мекарда погиза архивда ҳаста. Дар вақти гуфтан ё бо як пиразани рӯбарӯ мешаванд ки фамилияш мисли фамилияи ҳамин одаме ки мошин задаш мурд ҳамин хела. Ва ин пиразан мега ки 70 сол пеш падарша гум кардагия ва чӣ гуна ӯ мега ба кӯча баромад ва просто нобуд шид, мисли ки нобуд шид. Чӣ хел дигар нобуд мешавад? Немихелӣ. ва бордоро бо ай ҳама дар ҷоибиш вақте ки пиразана меган ки сурати падарша нишон бута, вақте ки ай дуруни суратҳои кӯҳна сурати чорнибелиро мебарора нишон метан полисейскиёро, полисейскиё просто ҳайрон мешаванд. яъне ки ин ҳамун одаме буд ки мошин задаш мурд. бо як ҳодисаи хеле аҷоиб солҳои 90-уми асри гузашта. Историяе ки яке дар газетаҳои гонконгӣ апубликават кардагӣ буд, тамоми халқа ба ҳайрат овард. Соли 1987 ба олимо муроҷиат мекунад духтурои яке аз беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ. ӯҳо мегӯянд ки як кӯдак ҳастае ки мега ки ай гузашта сафар кардагия ба ҳозира ба замони мо. яъне ки ба беморхонаи ҳамин касалиҳои рӯҳӣ полисейскиё тасаввур кунед бардор, полисейскиё кӯдакиро меёранд ки ӯ кӯдак ба ё мега ки ай гузашта сафар кардагия ба ҳозира ба замони ҳозира. вақте ки мозги ӯро изучат мекунад, мақсад ягон девона набоша, ягон чӣ набоша, умуман ягон нуқсон, ягон чизе ки шаҳодат бута ба оне ки ӯ девонае надошт. олиморам ин гап ҳайрон мекунад. касали ҷисмонӣ надошта боша, мумкин е ки ягон касали рӯҳӣ дошта боша гуфта меоянд ин бачаро диданӣ. якум чизе ки ин кӯдак олиморо ҳайрон мекунад либосҳои ӯ буд. яъне ки дар бадани ҳамин намуд либосе буд ки хуб дида мешид ки дастӣ тайёр кардагия, ҳамун мақсад кори завод нест. ва ин намуд либосҳо танҳо дар як ҷо буданд, не дар корхона, дар музеё. ва як факте ки олиморо тамоман дар шок дохт, ин ҳамун буд ки ӯ ба як намуд диалекте ки дар ҳамун солҳои пеш гап мезаданд китайсо, ба ҳамун диалект гап мезад ва ҳамин қадар туғрӣ мегуфт таърихи ҳамун вақте ки олимо клякошон дар таз зада. таърихшинос бо номи инчал китобҳои таърихиро мекова ки якчанд аср пеш нависондагӣ буд ва дар ҳамун ҷа меёванд дар таърих ҳамин хел ҳолатҳоеро ки дар бораи кӯдаки ғайриоддӣ гап задагианд нависондагӣ аст. ҳамҷода дар таърих ҳамин хеле ҳолат ҳаст ва ин ҳолат хеле барои ӯ ҳолати аҷоиб буду, не ки мутаассифона коре ки баъдан рух мета ӯро хеле ғамгин мекунад, барое ки ӯ нав кофта шурида ёфтаиста буданд ки чӣ гапае дар инҷа. яъне ки чӣ гап мешавад, ӯ просто нобуд мешавад. ай палатае ки атрофаш погиза маҳкам кардагӣ буд ва ин кӯдака ахраният мекарданд ки мақсад ягон гап нашавад. яъне ки ин гап дар газетаҳо паҳн шудагӣ ҳама дар ин бора медонист. ва баъди ҳолати нохуш олиме ки ҳамин корро пеш бурдаиста буд вомедора китобҳои таъриха мекова ва дар ҳамонҷа меёванд кӯдаке ки ғайриоддие ки ном дошт Ли Чен ва дар ҳамонҷа нависондагие ки ҳамин кӯдак гум мешава, 10 сол ай байн мегзара, пайдо мешава, умуман синни солаш тағйир наёфта ва ӯ нақл мекунад ки дар ояндаи хела дур буд ва ӯ дар онҷа дид паррандаҳои оҳанӣ калон калона, яъне самолётҳоро ва мега аробҳои оҳанӣ дидем ки бе асп дар раҳ мераванд, яъне мошинҳоро ва хонаҳое мега дидем ки кришаҳошон дар абро мерасад. яъне ки бародаро ин гап дар таърих, дар китоби таърихе ки якчанд аср пеш нависондагӣ буд. яъне ки ба ғайр аз одаме ки ба ин замони мо наяву набинаву ин гапа дар ӯ вақт ай гуфтаю нанависанд, хай дар ӯ аср кӣ медонист ки ҳамин хел чизо мешавад ва кӣ метавонист бибина ҳамин хел чизоро. вақте ки ӯ дар ҳамун замони худшон мега ки ман ай будуши омадам, ман дар онҷа ҳамин хел чиза дидам, албатта ки ӯра ҳеҷ кас бовар намекунад ба ин гапҳои гуфтагиш ва ҳама девонаш мегӯяд ва мутаассифона баъди 3 рӯз пас ногаҳон мемурад дар ҳамун замони худшон. соли 1992 Венесуэла, аэропорти Каракас. изданияи WW News хабар мета аз як самолёти ғайриоддие ки мехост
посадка кунад дар ҳамин аэропорт. Ва аҷоибии ин чӣ буд? Якин ки ин самолёта танҳо одамо физически дидан, яъне ки живой ва радарда нағалтида ин самолёт ки чӣ хеле ҷо омада. Вақте ки работникои аэропорт связ мегиранд бо ҳамин самолёт, лётчики самолёт ба овози тарснок мега ки иҷро кардастай чартерни рейси 914 ай Нью-Йорк ба Майами ва дар борти ӯ 54 мусофирай ва мега мо бояд посадка кунем соати 9:55 субҳи 2 июни соли 1955. Ва лётчик мепурсад ки ҳозир мо дар куҷо қарор дорем? Диспетчерҳо мегӯянд ки дар аэропорти Каракас. Ва диспетчер иҷозат медиҳад барои посадка кардан. Лётчик ҷавоб намегардонад. Ва яъне ки диспетчер овози ӯро мешнавад ки ӯ сини ҳамраҳш мега ичияй, яъне ки дар ҳамон вақт истрибител парвоз мекунад аэропорт, яъне ҳамира мебинад. Ва бародаро ҳозир мумкин шумо пурсед ки ба чӣ шид самолёт хамбид? Бале бародаро, самолёт хушбахтона мехамба. Ӯро мегӯянд ки ту 21 майи соли 1992 посадка кардагӣ. Вақте ки ӯ ин гапҳоро мешнавад мега ох худои ман, ҳайрон мешавад, яъне ки чӣ хеле бародаро, хеле тасаввур кунед шумо худтон дар хел ҳолат ӯра ҳаракат мекунанд ки ором кунанд. Ва лётчика мегӯянд ки алахон нашин, ҳозир пеши шумо одам меояд. Вақте ки ӯ мебинад самолёте ки наздик шидистаем ба тарафи ё, мега ки ба мо наздик нашин, мо айҷа мепарем мерем. Ва коркунои ҳамин аэропорт дар тирезаҳои самолёти ҳаму пассажироиро мебинанд ки ҳамаш дар ҳайрат омодагӣ вори нигоҳ доштанд ба берун. Ва лётчик ай кабинаи худаш оинаро ҳуй мекунад ва як журнал ҳамҷа ба як журнал яъне ки ишора мекунад ки наздик нашин дар самолёти ман. Ва самолётша завалид мекунад, мепарад дар ҳаво ва нобуд мешавад. Савол меояд ки ӯ ба ҳамон вақти худаш баргашта тонист ё ин ки не. Мутаассифона баъдан чӣ гап шид маълум нест, барое ки самолёти ира радар нишон дода наметавонист. Ва ягона доказательствое ки ҳамин кор рух додагӣ буд, сабти ҳамун гап задагии диспетчер қати лётчикай. Ва вақте ки лётчик як журнала махат мекард ки ба самолёти ман наздик нашин, айбан ям як календар меғалта дар аэропорт. Календар буд, календари соли 1955. Бародаро ҳамада хайр. Агар ҳамин видео дар шумо писанд бошад, куҷоида ки ҳастен падилӣ сарч кунед ва видеои нав интизор шавед. То видеоҳои оянда.